ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони варзиши муҳорибаҳои омехта. Дар барномаи имрӯза мо оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳои ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. лайка чиқирта чиқиян наркон. Арман Сарукян Илия Тапурияро тарсончак номид, зеро ӯ ошкоро эълон кард ки ҳатто пешниҳоди холӣ гузоштани камарбандро мепазирад, то бо Арман наҷангад. Кӣ мехоҳад ки Илия фаҳмад ки ӯ Макгрегор нест ва ҳама қаҳрамонҳоро шарманда мекунад? Чемпионҳо бо номзадҳои рақами 1 меҷанганд, аммо ин ҳамон писарест ки худро фақат дар сухан қаҳрамон мепиндорад, бо камарбанди қалбакии BMF. Хулосаи гап ба испанӣ тарсончакро чӣ мегӯянд? Гуфт Арман Сарукян. Албатта дӯстон, сару садоҳо оиди ба даъват кардани Илия ба ҷанг аз тарафи Арман хело зиёд шуда истодааст. Ҳатто Арман омодааст шарбандӣ миёни худ ва Илия ташкил кунад, аммо Илия аз ин муҳориба гурехта истодааст. ба фикри шумо дӯстон, муҳорибаи ин ду ҷанговарро мо мебинем ё ин ки не? Ҷавобатонро дар зери видео нависед. набарди Шара Буллет ва Марк Андре Баррио беҳтарин набарди моҳи июл ба қайд гирифта шуд. оё шумо аз набарди ин ду ҷанговар набарди беҳтар дар моҳи гузашта тамошо кардед? мо низ корбарони шабакаи Нокаут TG чунин мешуморем. Сарвар Ҳамидов, ҷанговари тоҷике ки дар ташкилоти PFL набард мекунад, оиди охирон набарди худ чунин гуфт. ҳама вақт ай Аллоҳ хеле розӣ будам, агар бой метам, значит Аллоҳ насибам кард. Бой медодам, реально бой медодам, та дил мегуфтам ки шояд соперник дорид чикор кунам, Аллоҳ ҳамирӯз насибам кард. Та дилам то ҳозир ҳаст ки я выиграл. Всё, у меня этого нет, и это я не могу отпустить. Инчунин Сарвар оиди гузариш ба ташкилоти беҳтарини ҷаҳон яъни UFC фикрашро баён кард. Суханҳои Сарвара гӯш мекунем. Якум дараҷа ман ҳозирам фикри ман дар бораи UFC агар возможно шава, контрактам шаварам, ман мехоҳам UFC барам. Дар ҳамон моменте ки ман контракти Беллаторам тамом шид, ман виза надоштам. Возможност надоштам ки масалан напрямую бубарам. Агар масалан дар ҳамон момент дар Америка мебудам, дар ҳамон ҷо машқ мекардам, соответственно 100% ман UFC-ро вибрам. Чӣ гунае ки мо фаҳмидем, мақсади асосии Сарварҷон аввалин дараҷа чемпиони PFL шудан аст, пас аз он бошад шартнома бо UFC. Албатта мо дар ҳар мақсаду мароме ки шерпаланги тоҷик гузошта бошад муваффақият хоҳонем ва гуфтанем ки мо тоҷикон ҳамеша дастгири варзишгарони худ ҳастем. Бинобар ҳамин дар зери видео Сарвар ба пеш нависем. Комментария касе агар лайки бисёр гирад, мо дар видеои навбатӣ пешкаш мегардонем. ҳамаш дар дасти шумост. Муин Ғафуров бо собиқ ҳарифи сарсангаш Риня Накамура дар толори UFC Performance Institute тамрин дорад ва мунтазири рақиби навбатиаш аст. Муин ана ҳамин расмро гузошта чунин нависонд: ман мехоҳам ки ин ҳафта ту дар набард дастболо гардӣ. Муваффақият бародар. ёдовар мешавем ки Муин бо Накамура дар UFC 311 18 январи ҳамин сол дастболо гардида буд. дар ҳамон набард Муин Тоҷик Ғафуров хело олӣ баромад карда буд. дӯстон, оё набарди Муин бо Накамураро беҳтарин набард дар саҳифаи варзишии размкорамон гуфта метавонем? Фикратонро дар зери видео нависед. рӯзҳои наздик рақиби размкорамон ба рӯзи мусобиқа муайян мегардад ва мо албатта аввалин шуда ин хабарро ба шумо мерасонем. бинобар ҳамин зангулача ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дар ҳамин ҷо бошад мо видеои имрӯзаро бо охир мерасонем. пайгири шабакаи Нокаут TG бошед, зеро мо ҳамарӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаши шумо мегардонем. боқӣ тансияту хонаобод бошед.